خانه‌ای که در نوار دیدین برادران، همه پروژه‌اش چقدر دیدین؟ پروژه خانه 14-8 4 حجره‌ای 2 تا کلیدور دارد. نام پروژه برادران ما راسخوش پولنی برآوردگیم. همش پروژه‌ش این رازمیروش کتی همش کشیدگی تیاره. همین ما با شما گپ میزنیم. مای نو تو بود شویشه چند سوم همی خانه در راسخوش دیگه. استیناش ای گازابلوک باروشگان. فوندامینش زلیوات کدگی با قوتی خوش اومدگی. چقدر دیدین خانه ای پیشروی 3 تا در دارد. نمیود دروشه 2 تا مهمانخانه دارد، 2 تا خانه نشست دارد، 2 تا کلیدور. کلیدورها 2 به 2 75 شدگیان درونش. نه دو خانه که دیدین 4.5 به 2 75 اند. انا مهمانخانه ها 3 به 7 شدگی رازمیروش تازه. فوندامینش بلندیش 1 متر، پهمیش 50 سانتی متر. انا میره موضوع از خودش گپ میزنیم. ویدیو رو با دقت تماشا کنین، حتما به شما معقول میشود. общий фундамент برادران 70 погони метр шидагӣ 1:50. расходи фундамент дар 70 погони метр. симент 100 халта рафтагӣ برادران. сименти 500 сименти беҳтаринай 48 сомон як қопуш 4800 сомон пули симент мешавад. арматур барои армировать кардан дар фундамент 50 дона рафтагӣ 6 метрай размеруш 14. 30 сомон як 6 метраш 1500 сомон мешавад. 14 арматур ҳисоб кардагим дар 70 метр 14 50 та 6 метр мерасад. ана шебен як камаз меравад бародарон 800 сомон. қум 2 камаз меравад 300 сомони 600 сомон. санг 3 камаз меравад 400 сомони 1200 сомон. сим 10 килограмм барои армировать кардан 15 сомони 150 сомон. устопули бародарон 1 метри ҳаму фундамина 1 погони метрша 40 сомони мерезан. устоо 2800 сомон суми устопули мешавад. ҳамчое ки мо номбар кардем бародарон ҳамаи фақат барои фундаментш расход шидагӣ. общий расходи фундамени ҳамаи خانه 11850 сомон фақат дар фундамент ҳамин خانه расход шудагӣ. ана расходи стенаша ҳисоб мекунем бародарон. расходи стена бо газоблок 270 баландиш. газоблок размери 20-60, яъне баландиш 20, паҳмиш 30, дарозиш 60 газоблок. 1010 дона рафтагӣ дар ҳамун хона, 1010 дона полни ҳамун хона да расидагӣ 70 погони метр да 270 баландиш. 20 сомони якташ ин хона дар ноҳияи дӯстӣ бунёд шудеста. то ҳаминҷара дастафкаш қати 20 сомони яктаи ҳамун ғалтидагӣ 1010 дона рафтагӣ 20 сомони 20200 сомон фақат суми газоблокш мешавад. клей 20 қоб рафтагӣ 25 килоя, яъне барои кладка кардан 20 қоб рафтагӣ 40 сомон як қопуш 800 сомон суми клей ушидагӣ. ана тол 2 рулон рафтагӣ 90 сомони 180 сомон. устопули бародарон як газоблока яктаи ҳамора 2 сомони устоҳо чиндагианд 2020 сомон суми устопули шидагӣ. ана ҳамин ҷои клейдан бародарон мешавад ба симент ҳам бичине мешавад, бо клейшам ба қуввати хушрӯ меояд. ана расходи стена общий 23200 сомон фақат дар стенаи ҳамун хона расход шудагӣ. ана акнун расходи киришаша гап мезанем. чанд сум дар киришаи ҳамун хона расход шудагӣ. расходи кириша дар хонаи 14-8 3.5 шифрда туғри кардагианд, конверт пӯшондагианд. тахтаи дастак стропила бародарон 6 метра 0.50 к баруш 15.
50 дона рафтага 110 сомонӣ нархи ҳозира қити гап задестам. 110 сомонӣ 5500 сомон тахтаи даста куш мешавад. ана тахтаи таи дастак, яъне таи дастак ай болои аму стена месад 6 метри 0.25 200 баруш 15 10 дона рафтага 57 сомонӣ 570 сомон мешавад. тахтаи 4 бародаро 6 метра 0.25 баруш 10 200 баруш 10 100 дона ҳаму хонада расидаги 37 сомона 1 метраш 3700 сомон мешавад. тахтаи стойкаи кириша бародаро 6 метраи сараковка баруш 15 40 дона ҳаму хонада мерасад. 90 сомона 1 метраш 3600 сомон мешавад. ана рекаи шифр 6 метраи 5х5 40 дона ҳаму хонада расидаги 35 сомона 1 метраш 1400 сомон мешавад. шифри тоҷикистон бародаро задагиян. шифри душанбе 3/6 меган. шифри беҳтаринай 96 дона ҳаму хонада мерасад. 3.5 шифр баландиша бардоштаган 53 сомона 1 донаи шифр 5088 сомон мешавад. усопули бародаро як айрӯи шифр устоҳо сум мегиранд. як шифра 30 сомонӣ устоҳо мезананд 2880 сомон суми усопули киришаи ҳаму хона мешавад. обши расходи кириша 22738 сомон фақат дар киришаи ҳаму хона расход шидагиай. ана полни расходи ҳаму хона рамкаи ҳаму хонада фундамин 11850 сомон, стена 23200 сомон ва кириша 22738 сомон. итог 57788 сомон дар ҳаму хона рамкашта полни расход шидагиай. бо рубли русӣ гӯям бародаро 385253 рубл дар ҳаму хона расход шидагиай. ана ин буд бародаро видеои имрӯзамон. иншаалло бо проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мекунем. видеои моро дастгирӣ кунен. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. хайр то видеои оянда.